ҷамшед сёмкарагӣ ина дар пеши ҳар як одам овай фурокай ҳама чи аст. Ален хотир ҳама бачаҳо ай ов нону ов ҳама инарӯи столобсири ов даъвати хушрӯ кард ҷамшед бачаҳора ин бачаҳо хурдестиям ҳама пул ина иҷа бора бин ина ова бин ина ҳамин ина кадоме мефуроша биёя гира хура ягон вай нест мамнуният нест ина пожалуйста ҳама чи ҳаст ина ова бида аэропорт ҳама таъминот ҳаст ягон ина барои завтракшон бачаҳо сметана колбаса ҳама чизи ҳалол барои тоҷико беҳтарин кор барои одамое ки дар ҳаминҷа дурусия хоҳон як неъматҳоя бинема бачаҳои тоҷик овардем ҳамашон беҳтарин кор беҳтарин аҳсан бахти ҷамшедҷон. Амалое ки мо кардем, чи ай давлате ки авход биёранд, чи ай ғамхорӣ, чи ай касе ки авход овард, фақат ба хотири худаш алоқ кардана холис айриё. Гуфти моро зӯф кунед. Чиқин аз мобайлро бардошта кунад. Момин я оле бародаро ҳамин мисоло чида ки боша як бор дигар дигор дар ҳар ҷо биёре. Барое ки ӯ хеле гӯш накунем барад ин алҳамдулилло тамом шуд. Бародаро ҳама ҷобаҷо шуданд. Аллоҳ баракат кия. Бародарое ки хайр карданд, Аллоҳ хор накуна. Аввалам Аллоҳ, охирам Аллоҳ, зоҳирам Аллоҳ, ботинам Аллоҳ. Бародароро бо Аллоҳ ҳастанд. Бародарое ки ба хотири худаш Аллоҳ кору амал карданд, хизмат карданд. Дар мобайни алҳамдулиллаҳ ним соат шукронаи Аллоҳ меҳрубон ҳама сер карданд. Хурдагиёшда айна дуоро гӯш кунед. Номои хайркардагиёро намегирем, назди Аллоҳ мемонад. Хурдагиё